салом алайкум подписчикои канали Рӯйгун Авиа. Айни ҳол ман қарор дорам дар автовокзали Котельники. Бардорон азиз, чӣ хеле ки дар видеои пештара гуфта будам, автобусои ширкати Хуҷандтранссервис Хидиш, яъне табрик мекунем ширкати Хуҷандтранссервиса. ай азобу машаққати автобусои Қазоқистон халос мешавен. Автобусои нав имрӯз сафар дора ай автовокзали Котельники ба хатсайри Москва Хуҷанд. Рақамҳои давлатиша чӣ хеле ки шумо дидестен, Олмония рақамҳои болои экранда ки шумо мебинед, самолёт ҳам ҳастай. Кӯшиш мекунем ки ба нархи дастрас иншаллоҳи билетҳои самолёт ҳам нависем шумо да. Автобус барои бачаҳои ёш, барои нафарое ки дар автобус рафтагӣ омадагиянд. Бо як бори дига айноми канали Рӯйгун Авиа ширкати Хуҷандтранссервиса табрик мегӯм ки барои пешравии мардуми тоҷикай автобусои Қазоқистон чӣ хеле ки мардуми мо ба мушкилот дучор мешуданд, айбан бурдем. Яъне автобусои Қазоқистон автобусои Тоҷикистон Хидиш хизмат мерасонад ба мардуми тоҷик. Бетараф набошен, подписатсияро фаромӯш накунен. Рақамҳои болои экранда ки мебинед метавонед занг бизанед, ҷои хитона бронировать кунед. ҳозир ман салонша шумода нишон метавам, ба чашми хитон мебинед. Бардаро уже омадагиянд, дар дохили автобусанд. Имрӯз сафар дора, ба ҳамин хотир бетараф набошед. Рӯзи 19 рейс ҳастай, метавонед ки ҷои хитона пешакӣ брон кунед. Омада дахники бисёр набестен, сразу дохили автобуста бидроен бишинен, гарма как и ба ватан сафар кунед. Салому алайкум. Ва алайкум салом. Акаҷон, ба Тоҷикистон сафар дорӣ имрӯз? Иншаллоҳ. ай кадом канал билета харидорӣ кардем? Канали Рӯйгун Авиа. Рӯйгун Авиа. Занг задем? Занг задем, 500 рубл рӯй кардем, хати паспорто. Хеле ками бародар гуфт, ина омадем, ам хел ҳаст. Кадме сафар дора, марҳамат. Саломат бошӣ. Акаҷон, чӣ хеле гуфтанӣ дорӣ? Ҳам ҷавоное ки азоба дидагӣ нестанд, кам биан бираванд ба автобуса. Албатта, ҷаҳонбинӣ хуб аст. Ҷаҳонбинӣ хуб аст. Амро гуфта зидам ки Қазоқистоно раҳгузар мешавӣ бибинӣ, Ӯзбекистон. Нафарое ки документ надоранд, возвращение народи набигирен, бародаро, хубтараш агар бихоҳем ки сум натиен, но кадомое ки намехоҳем возвращение народи нагирифтан, беҳтарин мешавад ки 2,5-3 қатитон бигирен ки раҳу руда проверка ҳастай. Вазъияти ҳозираро хитон медонед, ба ҳамин хотир шоби раҳу руда бисёртар азоб накашем. Он чизе ки аён аст, ҳоҷат ба баён нестай. Ҳамхе аст. Рақамҳои болои экранда кадомое ки хоҳишманден, маҷбурӣ нестай, сафар карданем ба автобус, метавонед занг бизанед, бронировать кунед, рангаем бародаро ҷои хитона. Биен ба ҳазур ҳам салони гарма какда беранда набестина, салони гарма какда бишинен. Вақти соати регистратсия ки сарши, регистратсияро мегзарен, сафар мекунен то Хуҷанда. La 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 la